Ассалому алайкум, духтаракои ширини ман. Умедворам ки сиҳат саломат ҳастен. Ман ҳам хуб ҳастам, сиҳат ҳастам, шукронаи Аллоҳ. Имрӯза мавзӯи мо мешавад торти мидови. Ҳар кас ҳар гуна тайёр мекунад. Морам яке намудоша тайёр кардастем. Кадоме мехоҳад тайёр кардан ҳамроҳи мо. Марҳамат, тамошо кунад ва бихеза тайёр кунад. Иҷа чӣ хеле ки шумо дар навор мебинен, мо дута маска шакар якҷоя кардем. Маска об шид. Баъдаш мо асал андохтем, якҷоя кардем. Боз сода андохтем. Сода агар ки ҳамин ду қошуқчаи пурак бигирен, агар ҳамин ду қошуқча баса, ӯ азбаски ини ман қошуқчаҳом майдачаи бад буд, барои ҳамин ман 3 бор андохтам. Намин чӣ хеле мебинен то субсир хак шиданша мекавем. Иҷа мебинен ман заварнои крем тайёр кардастам. 1/2 литр шир ҷӯшидаста буд. Дар ӯ коса 1 пиёла орд, 1 пиёла шакара якҷоя кардам. Камак об андохта якҷо карда, баъдан дар шири ҷӯшидаста буд ман ӯам ҳамроҳ кардам. Бахшиш духтарако, звонок мешавад, барои ҳамин чӣ мешавад, видеои ман пауза мешавад. 1 пиёла шакар, 1 пиёла орд, камакак об қатъи якҷоя кардам. Баъдан дар ҳамун шир андохта кофтам то сахтшавӣ шавад. Ина чӣ хел мебинен чизи мо асалу содаву шакару маска ҷӯшида буд, сирхак шида буд. Ина хунук шид, боз сирхак шид. 4 дона тухма меандозем, 1 пачка ванилин андохтем. Бо ёрии миксер якҷоя кардемшон. Инам хеле духтаро 1 коса орд андохтум. Миксер мезанем, баъдан пухтана сар мекунем. Ина хушрувак лат мезанем, ёрии миксер қатъи. Ина чӣ хел мебинен бе какао, бе ҳичи сирхак шидак хамири мо. Шумо дидем ки какао наандохта будем. Инам хел гирифтем дар лист, пухта гирифтем. Дар иҷа мо маскара миксер кардастем. 2 дона маскаи майдаҳак буд. Шумо метавонен крем шаҳад, агар ки сливки дошта бошен, хелиё дошта бошен, метавонен ки ай ӯрам ҳамроҳ кунен. Азбаски ман надоштам, ман сгушонкаву маска кардам. Баъд ҳамун заварное, ну косаеро ки мебинен, ӯ заварное ки тайёр карда будем дар рӯи пилта, ӯ истодак хунук шидак. Инам хеле 1 коса шидак. Аммо 1/2 литр ширу 1 пиёла шакару 1 пиёла орд буд. Дар шири ҷӯшидагӣ ки дохтем, то пухтанша ӯра лат задем. Инам чӣ хел мебинен дубурда нестан, хушрувакан. Ин иҷа мо ванилин андохтем, сгушёнкаҳоро андохтем. Маскаву сгушёнкаву ванилине ҳозир дар креми мо. Баъдан анами заварноям меандозем, якҷоя мекунем. Заварное бинен чӣ хел хушрӯ шидагиа. Шуморам тайёр кунен. Қиин неста духтарако, осонакай. Метавонен ки ами тайёр кунен. Креми моро бинен чӣ хел сахтака ки хушрӯ мешавад. Баъд хиёл мекунам ки дар ҳамин тортаи мидови ами заварное бошад, агар хушрӯ ба мазза мешавад. Креми моро бинен духтаро чӣ хел сахта ки хушрӯ шид. Инам хел 3 та коржик шид. Ай мо ман кам кардам. Метавонем ки зиёдтар чизоша андохта амира қаватоша зиёд кунем. Ина мо 3 қавата мондем. Ами чӣ хел ки медонен, 1 қават крем, 1 қават коржик. Инам тайри кардем мағзӯша дар рӯш чошидам. Баъд шоколад об кардам, дар рӯш украшение кардам. Инам хеле духтаро торти хушрувак шид, торти бамаззаҳак шид. Хай духтаро, то видеоҳои оянда подписатсияро фаромӯш накунед духтаро, илтимос.